барон репер ва продюсери блогер ва озхони майдаҷусаи тоҷик Абдурозиқ дар саҳифаи ютуби худ аз расман ҷудо шуданаш бо Абдурозиқ гуфт. Репер аз аввали рӯзҳои ҳамкориашон бо Абдурозиқ ёдовар шуда тамоми пастиву баландиҳои фаъолияташонро дар 43 дақиқаи ба мухлисонаш шарҳ дод. Ман Дубай рафтам ва Абдурозиқ гуфт ки ман дигар ҳамроҳи шумо кор намекунам. Шумо пулҳои маро хӯрдед, гуфт барон. ёдовар мешавем ки чанде пеш Абдурозиқ танҳо ба Дубай сафар кард ва сарусадаҳо дар мавриди ҷудо шуданаш аз барон пайдо шуданд, вале ҳамзамон барон дар сторизи худ ин овозаро рад карда гуфт: мо бо Абдурозиқ ҷудо нашудем, балки бо Аморати Муттаҳидаи Араб шартномаи ҳамкорӣ дорем ва сари ҳар чанд вақт бояд ба Дубай сафар кунем. аз сабабе ки ман дар вилояти Суғд консерт доштам, Абдурозиқро танҳо равон кардам ва насиб бошад рӯзҳои наздик наздаш меравам.